Ассалому алайкум, дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Иҷода боша ош кардистем, барои моҳи раҷаб тақсим кардам. Маҳсулоташ боша гӯшт, пиёз, наход, сабзи, бринҷ дар кӯраю, рӯғани зағир, рӯғани пахта. Иҷода боша гӯшта реза кардам, намак карда мондум, то сабзира пӯскада реза карданша намакра. Иҷода боша сабзира пӯст кардем, мешӯем шаю реза мекунем. Иҷода боша сабзира реза карда шидемша мебардорем шакарсондаю ҳавлӣ мебурем, дар ҳавлӣ оша сарв мекунем. иҷода боша дега хай шушта қоқ карда алова сар додум. Ҳарду рӯғанои рехтем хай. Дегмон камтар сиёҳ шуд хай. Кӯдакон наворкунак буданд. Вақти гӯшта қатъи пиёз андохтанда чӣ навор кардиянд, ки наёмада хай. Ина ба давомша бо ман худум гирифтум, сиёмка кардам. Вақти пиёзмон сирх кишид, баъди пиёз сирх шудан сабзира меандозему, намак мекунем, бирён мекунем сабзира. Хушрӯ бирёнаш мекунем. Баъди бирён шуданаш ба об меандозему, нахудам меандозему, зира. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша компания Фаберлика ба шумо тавсия додистам. Ин апаҷони мо дар компания Фаберлик директор шуда кор кардистиянд. Ойликошона мегиранд, бонусошона мегиранд. Шахсоне ки регистратсия мешаванд, аз 13 январ то 2 феврала ин апаҷонмон падарка мондагиянд. Набор духи занона, набор духи мардона мондагиянд. Бе ғарзи вай 5 шагда падарка мондагиянд. Боз дар ин компания розыгриш рафтестай.
шахсоне ки мехоҳанд дар розыгриш иштирок кунанд, соҳиби телевизор, духовка, палисос, миксер, блендер шаванд ё ки мехоҳанд ки бор заказ кунанд, тамоми шаҳрҳода бор заказ карданда доставка доранд. марҳамат кунед, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед апаҷонмон. ҳар як зан, ҳар як онҳо мехоҳад ки яъне кор карда ва муваффақ бошад, яъне маошҳои хуб ба даст ораду орзуҳои худро бароварда гардонад. пас ман шуморо роҳи бизнесро меомӯзонам. кор дар ширкати бонуфузи Фаберлик мебошад, ҳамроҳӣ командаи ман омада кору фаъолият карда ва маошҳои хуб ба даст гиред. бонувони азиз, апа хоҳараконе ки аз чашмдур ва дилназдик, ҳар яктаи шуморо дар командаи худам яъне ба кор даъват мекунам. пас марҳамат, на танҳо шумо маоши хуб, ҷойкори нафс ва соҳиби инчунин тӯҳфаҳоям мегардед. якумин розыгриши худро дар командаи худам эълон кардам. пас шумо шанси беҳтарин доред ки омада ҳамроҳи командаи ман ва ҳамроҳи ман Ҳасану ва Саида кору фаъолият карда муваффақ шавед. дар командаи ман бениҳоят занҳои муваффақ ҳастанд ки кори худро давом дода маошҳои хуб ба даст оварданд. ин аҷада бошад, зербаки оши мо тайёр шуд. Биринҷа шуштагиёмша хушрӯ кардаю дар зербак меандозем. иҷа бошад, биринҷимон тайёр шуд барои дам додани ошмон. иҷада хушрӯ карда ҳамаша ҷамъ мекунем, дар байн оша дам мепартем. баъди ошмона дам партофтан, 2 банка шакаровак гирифтум, ҳӯй кардум, кати ош хай ҳамсояда тақсим кардем. мо шакаровак мегӯем, ака намедонем яхе одамо чӣ мегӯянд. ана иҷада боша, оши бо лаззати мо дам хӯрд. Оша гирифтем, хай кашидем. худованди меҳрубон хайри кардаи моро ба даргоҳаш қабул гардонад. Омин ё раббил оламин. иҷада боша, булучка кардум бо навори пешинам дамондагӣ будум, кӯда махқул шудаи ҳама булучкаи кадагӣ бо кардум. хай барои хамираш боша 100 грамм об дар кӯрай, 200 грамм шир, 250 грамм шакар дар кӯрай, 1 дона тухм, 1 қошуқ сливичный масло дар кӯраю, 1 қошуқча дрожжу орд дар кӯрай. иҷада уже ман хамирима шӯридум, хамири ман расидагиай. иҷа гирифтум ба зволочакҳо тақсим кардам. нимша гирифтум ҳамхи обичный кулула кардагиёмшаю, нимша гирифта тунук карда шакару сливичный масло кардагиём. апаҷону хоҳарҷоное ки комментариҳои беҳтарин менависед, ай ҳамаи шумо миннатдорум, лайк мемонед дар видеои ман. ҳазор раҳмат. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. у наворумда булучка мондагӣ будум, ба сливичный гуфта гап задагиём. болои ами щедрая летада сливичный, хами сливичный масло меша. а маргарин боша мегем маргарин. якта апаҷон бошад, хоҳарҷон бошад, нависидем ки вай маргарина сливичный намешава щедрая лето. охи апаҷонем, иҷада ман наворумда бо нишон додум, хушрӯ карда бинен. ман якум бор пухтупаз накардистам апаҷон. ман шукронаи худо 15 сол шуд пухтупаз мекунам. хай навшогирд бошум, мақсад қаҳри одам намекунада. ҳамин чизе аст, ҳамуна мегӯ. ман гуфтум ки ягон видеомда ман ягон чия паноҳ намедорум. барои чӣ ки як кас видеои маро мебина, мақсад раҳмат гӯя, нагӯя ки ҳамиқа маҳсулота харидему ҳама ҷазир шуд, мара дуо куна. Чӣ дар кӯрай хай ҳамин?
ҳозир акӯ ҳаво хунуктарай, кухонем отдельное хунуктарай. Насиб иншоалло ҳаво гарм шава, соғ саломат бошум. Баъд пухтупазуи нағз бо ай пеш мемонам иншоалло. Иҷа боша булочкакҳои кулула даам гирифтам хай. Болошонда тухм карда дар духовка дар дараҷаи 280 градус пухта гирифтамшона. Се зволаи дигариша боша гирифтумам хай тунук карда. Хушрӯ тунук мекунем шай. Тунуки баъд накунем духтароки ба қоқак мебиядам қаватакош. Камтар ғавзтар кунен шай. Баъд ай болош сливичный масло кунену шакар резед. Хушрӯ карда печонда гирен шаба. Баъди печонда гирифтантон камтаракак тунук кунед шаю монед ним соати дига дам гирад. Ба хушрӯ дам ки гирифт булочка дами хушрӯ мебияда. Инай булочкаҳои кулуларо баъди ай духовка гирифтан мондум хунукак шидан. Ай болош баъз гӯшони камтар кардум ҳамаак шидаю баъд кокос шапидум. Булакашондам хай бамазаак шида будам ки лоимакан. Ина иҷа даам шедрайлета ина нишон додагим сливичный навистагиша. Иҷа да боша булочкаҳо даам гирифтан ай болошон тухм кардуму кунҷиди сафед кардагим ба. Баъди кунҷид кардан дар духовка мондум пухта гирифтумшона. Ина духтаро ҳамаша пухта гирифтум. Ай ҳамин рецепти ман гуфтагӣ кунен беҳад булочкаҳои мулоима ки бамазза мебиям. Хайр дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбони мову шумо бошад то наворҳои оянда.